ҳамин одамеро ки суратша дар ҳамин ҷо мондагӣ миними ҳози сурат шини миҷада мебро ҳамин одама кадоме дар ки ҷое ки дидагай дар ини рақамҳои рӯи экран будагӣ зан зана. ин одам Ҳикматов Умедҷон Қурбоновичай камтар маззаш нестай бародарои азиз, саломатишу қадар хуб нестай. хоб муддати 5 рӯз мешавад ки беному нишон шудагай дар Калужская област. хоб ҳозир ман дар инҷа рақамҳои телефони бародароша мебинам, ин қати акҳош дар ҳамун ҷо якҷоя кор мекардиян, бародарош қати якҷоя кор мекардиян. хулоса ҳамун ҷо мебро беному нишон меша, гум меша ва охирон боре ки ҳамроҳи бародарош гап задагай айними ҳозир як местоположение дар ҳамин ҷо мебинам, охирон бор ҳамин ҷо гап задагай тамом мераванд, ҳамин территорияҳоро ҳама ҷоша мекуванд, намеёванд, ягон ҷош нест, хат хабараш ягон чи нест. як бори дига мегум, ин бародар Ҳикматов Умедҷон Қурбонович соли таваллудаш 1985, илтимос ягон тадагар дар Россия, Калужская област, Москва, территорияи Москва, умуман дар ҳамин шаҳрҳои Россия дар ки ҷое ки диденеш дар рақамҳои рӯи экран будагӣ занг занед. ҳалло нигаҳбон ту.